Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар шаҳри Бохтар, Павароти Киров. Дӯстони азиз, аз ин тараф Сани Сахоз ва бозори Ҳоҷи Шариф мешавад. аз ин тараф бошад шаҳри Левакан, яъне Сарбанд. хонаи имрӯзамон назди Раҳи Калон мебошад. Иннаҳа марҳамат дар рӯзаш. Раҳи Калон ва худи ҳавлӣ. 8 сотиқ замин ва 7 дар хона свет ва об ҳастак. Документошам 100% қарор дорад дар ҷамоати Бӯстонқалъа, деҳаи Навобод, шаҳри Бохтар мебошад, рӯ ба рӯи Павароти Киров. ва боз хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Якуму дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ҳуҷра, кухни, чорум, панҷум ва шашум ҳуҷра ва дар ин ҷо бошад ҳафтум ҳуҷраву ҳоҷатхона. дар ин тараф дуюм дари ҳавлӣ ва бари дуюм дари ҳавлида боз дутаи дигар хонаи нидастроёнӣ ҳаст. 8 сотиқ замин мебошад. агарот ҳам дорад дӯстони азиз ва бинед чӣ қадар замини холиш бисёр аст. метавонем боз ягон сохтмони дигар кунем. ҳамат аз якуму дуюм ҳуҷра сар мекунем. дӯстони азиз марҳамат, якум ҳуҷра ва дуюм ҳуҷра. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сёмкаи хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. акнун мегузарем ба дуюм ҳуҷра. хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки шумо дар видео мебинед ҳамааш меистад. акнун мегузарем ба сеюм ҳуҷра. дар ин ҷо дӯстони азиз калидор аст ва худи сеюм ҳуҷра. ин ҷо тамошобинони гиромӣ як ҳуҷраи майдаак, ҷои чизмонӣ. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% қоидавӣ. акнун мегузарем ба чорум ҳуҷра. хона свет ва об дорад. ҳозир камтар пас обшам нишон медем. акнун мегузарем ба кухни. ин ҷо бошад панҷум ҳуҷра. дар ин ҷо бошад ҳамом, боз дар берун ҳоҷатхона аст. ин ҷо дӯстони азиз шашум ҳуҷра мебошад. аз берун ҳам дар дорад. ин ҷо шашум ҳуҷра мебошад. ва дари даруниам дорад. акнун мегузарем ба ҳафтум ҳуҷра. дӯстони азиз, ҳафтум ҳуҷра евромонтаж кардагӣ, оби гарму хунук гузарондагӣ, метавонед газхона куненша ё ин ки ҳуҷраи оддӣ. ва дар назди ҳафтум ҳуҷра дӯстони азиз хонаҳои нидастроёнӣ ҳастак. нархи ҳавлӣ бошад 475 000 сомонӣ, 38 000 доллар ё ин ки 3 миллиону 183 000 рубл. сари ҳар як сотиқ 4750 долларӣ меғалтад дӯстони азиз. нархи хона боз савдо мешавад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷе гап занем. мо боша навормона давом метем.
инҷо бошад ҳоҷатхона, ҳавли канализатсия дорад. дар назди ҳоҷатхона боз дуюм дари ҳавлӣ ҳаст. маълумоти ҳавлиро боз як бори дигар такрор мекунем. 8 сотиқ замин, 7 дар хона, свет ва об ҳастак, документош 100% бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар ҷамоати Бустонқалъа, деҳаи Навобод. рӯ ба рӯи повороти Киров мебошад, сари раҳи Калон, шаҳри Бохтар. нархаш 475 000 сомонӣ, 38 000 доллар ё ин ки 3 миллиону 183 000 рубл. Сари ҳар як сотиқ 4750 долларӣ мехалтад. марҳамат дӯстони азиз, канализатсияам дорад. аз номи канали Dom TJ гап занед, рақамҳои соҳӣ бихонанд дар рӯи экран. ба ҳамин набормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон ва моҳи шарифи Рамазон муборак.